дар кори конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалии байналмилалие ки дар толораи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе дар доираи солҳои 2020-2040 роҳандозӣ шуд, роҳбарияти филиал, олимону мутахассисони муассисаҳои таҳссисоти олии касбӣ ва марказҳои илмии кишвар, ҳамчунин намояндагон аз Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Беларус иштирок намуда бобати мавзӯи болозикр маъруза карданд. ҳозирин зимни баромади хеш таъкид доштанд, ки эълон кардани 20 солаи омӯзиш ва рушди фаннои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қадами созанда ва дурбин мебошад. ин ташаббус ба рушди илмҳои табиӣ, таҳкими пояи илмӣ, техникӣ ва омодасозии насли мутахассиси соҳибкасб ҳидоят мекунад. омӯзиш ва истифодаи самараноки илмҳои табиатшиносӣ ва дақиқ боиси тақвияти тафаккури мантиқии инсон, рушди қобилияти таҳлил ва эҷодкорӣ, густариши ҷаҳонбинии илмӣ, пешрафти саноат ва истеҳсолот, таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва болоравии рақобатпазирии мамлакат мегардад. дар қисмати планерии конференсия иштирокчиён бо маърузаҳои илмӣ ва амалии худ баромад намуданд. аз ҷумла маърузаҳо дар мавзӯъҳои тарҳрезии хуллаҳои конструксионӣ бар пояи алюминӣ, татбиқи усули пулот дар арзёбии объективонаи дониши хонандагон оид ба ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ ҳангоми омӯзиши ҷадвалҳои электронӣ, тамоюлҳои муосири модернизатсияи методикаи таълими илмҳои табиӣ дар низоми маорифи Ӯзбекистон пешниҳод гардиданд. корҳои конференсия дар давоми 2 рӯз дар бахшҳои соҳавӣ идома меёбад. дар ин бахшҳо муҳаққиқон масоили марбути назария, таҷрибаҳо ва технологияҳо дар химияи муосир, тадқиқоти амаливу назариявӣ дар соҳаи физикаи фундаменталӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва ҳалли масъалаҳои амалӣ, инчунин мушкилот ва дурнамуҳои таълими илмҳои табииро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор хоҳанд дод. ин ҳамоиши илмӣ ба рушди ҳамкориҳои академӣ, табодули таҷрибаи илмӣ ва таҳкими нақши фаннои табиӣ дар ҷараёни рушди илм ва иқтисоди миллӣ мусоидат менамояд.